зимни амалиёти корд 22 каскет ва 12 дубинка мусодира шуд. аз ҷониби кормандони мақомоти милитсияи шаҳри душанбе дар натиҷаи баргузории амалиёти шартии корд ҳафтаи ҷорӣ низ 2 нафар паҳнкунандагони предметҳои ба сифати силоҳи сард истифодашаванда муайяну дастгир карда шудаанд. бино ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе, зимни санҷиш дар бозори меҳргон шаҳрванд Файзалиев Ҷурабек Азизуллоевич соли таваллудаш 13 соли 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Зебунисо дастгир гардидааст, ки ном бурда дар баробари ашёҳои муҳими рӯзгор ҳамзамон ба таври ғайриқонунӣ каскет низ ба фурӯш гузоштааст. зимни аз назаргузаронии фурӯшгоҳи мазкур аз ном бурда 22 адад каскет дарёфту мусодира карда шудааст. нисбати ном бурда тибқи талаботи моддаи 492 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда бо мақсади чораҷӯӣ ба суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ирсол карда шудааст. инчунин ҳангоми санҷиш дар бозори Ганҷина шаҳрванд Олимов Фарҳод Ҷамшедович соли таваллудаш 14 соли 1990 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Сари Осиё ки ба фурӯши ғайриқонунӣ дубинкаҳои оҳанин машғул будааст дастгир карда шудааст. аз ном бурда 12 адад дубинка ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шудааст. нисбати ном бурда низ тибқи талаботи моддаи 492 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати чораандешӣ ба суди ноҳияи Фирдавсӣ ирсол гардидааст. ҳамзамон аз ҷониби кормандони милитсия шаҳрванд Орзуи Абдулҳамид соли таваллудаш 8 соли 1997 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Амакӣ дастгир карда шудааст, ки бо худ корд мегардонидааст. нисбати ном бурда протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда дар асоси қарори суд ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз татбиқ карда шудааст.